Салом мардуми тоҷик, муҳоҷиру мардуми озодихоҳ ҳамаи қишри ҷомеа. Мехостам фикри ақидама дар бораи ҳамин ҷанги Украина ва Россия гап занам. Мардуми тоҷик, шумо тӯли 30 сол мешавад дар ҳамин Россия кору фаъолият доред, зиндагӣ доред. Шумо бояд ҳамин миллати русро ба хубӣ шинохта бошед. Рафторшуна, феълшуна, гуфторшуна нисбати шумо мардуми тоҷик, ин миллати рус шуморо мардуми тоҷик ҳеҷ вақт ба як чашм нигоҳ наменамад. Мардуми тоҷик, шумо ҳам вақт барои ё бегонаед. Шумо барои ин миллати рус мардуми тоҷик қувваи кори ғулом, дуюм сеюм сорт одаме. Мардуми тоҷик, шумо агар ҳазорсолаҳо дар ҳамин Русия зиндагӣ карда бошед, ҳамон хелам шумо барои ё бегона одаме. Мардуми тоҷик, ино ҳазорсолаҳо шуморо истифода бурдагӣ омадагианд. Шуморо ино ҳамон вақт бегуна ҳисоб менамад. Мардуми тоҷик, ҳамон бобо-калонотон ягон ҳаққу ҳуқуқ надоштанд. Шумо ҳам ягон ҳаққу ҳуқуқ надорӣ, паспортам дорӣ, садсолаҳо зиндагӣ кардагӣ дар инҷа ягон ҳаққу ҳуқуқ надорӣ. ҳаққу ҳуқуқи худро дифоъ карда наметавонӣ. ҳамон вақт неправӣ, ҳамон вақт истифодат мебаранд, ҳамон вақт минаватӣ. Мардуми тоҷик, барои ҳамун фреби ёра нахӯред. ё ҳазорсолаҳо шуморо киштагӣ, қатл кардагӣ, геноцид кардагӣ омадагианд. ҳамун ҷанги шаҳрвандӣ, ҷанги бародаркиширо ҳамин ҳукумати Русия дохта буд. Мардуми тоҷик, ҳамун ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистоно ҳамин ҳукумати Русия ташкил карда буд. Мардуми тоҷик, дар ҳамун ҷанги Тоҷикистон ай 300 то 500 ҳазор тоҷик қатл шид, кишта шид аз дасти ҳамин миллати рус, аз дасти ҳукумати рус. ё ҳеҷ вақт ба хубӣ шуморо нестанд, ё гуфта гузаштем ҳазорсолаҳо шуморо геноцид карда, қатл кардагӣ омадагианд, шуморо ғорат кардагӣ омадагианд. ҳамун як бор бобоотон, бобокалонотон ҷанг кардан қатъи ҳамиҳо, аз пишти ҳамиҳо. ҳамун чиза як бор ба ёд намеоранд. ҳамун бобокалони шумо то ҳамун Берлин рафта буданд, парчамо дар Берлин зада буд, гашта буданд, омаданд. Бо ҳамонҳоро ҳамин русох чун ҳамун зинда мондагиша қатл карданд, зиндон карданд, концлагеруда ҷо карданд. Мардуми тоҷик, кадме опити ҷангӣ дошт, кадме савод дошт, ҳамаш ай байн бурд ҳамин миллати рус. ана ҳамин чиз бояд барои шумо дарс бошад, ҳамин чиз бояд шумо ибрат бигиред, ай таърих бояд шумо дарс бигиред. Мардуми тоҷик як бор шуморо истифода бурданд, бобокалонтонро дар ҳамун ҷанги дуюми ҷаҳон несту нобуд кардан, ғуломту кардан. Бо ҳамун кора як бор дига карданиянд. Шумо бояд и фреба и дафъа нахӯред, и дафъа бояд ҳушёр бошед. Мардуми тоҷик, мардуми тоҷик, мардуми тоҷик, шумо аҳамияте ки ҳамин баъди мобилизатсия 1,2 миллион рус ай ҳамин Россия гирехт. Мардуми рус ҷанг наменамад. Мардуми рус давлати худша муҳофизат наменамад, дифоъ наменамад, барои давлати худаш, барои миллати худаш ҷанг наменамад. гирехта истодааст. Ту аз як давлати дигар, ту як бегона, ту як ғулом, ту як қувваи корӣ омада аз пишти ё ҷанг дорӣ. як бесаводӣ, як ахмақӣ, як хиёнат ба ҳамун гузаштагиётон, хиёнат ба ҳамун бобокалонотон, туф кардан ба гури ҳамво, як бадбахтию, як бесаводию, як ахмақияи мардуми тоҷик. фреба нахӯред. Мардуми тоҷик, бӯи Россия ҳам ай байн меравад ба ғарби. Мардуми тоҷик, бӯи ай байн рафтани Россия ҳам баромада истодааст. нишонаҳои ай байн рафтани Россия ҳам баромада истоданд. Мардуми тоҷик, бӯи ҷанги шаҳрвандии Россия ҳам баромада истодааст. Мардуми тоҷик, барои ҳамин дига амед нест ай Россия, кадмет паспорт дорӣ. Мардуми тоҷик, паспорти рус ҳози мардуми тоҷик қадр надорад. Дар ҳеҷ ҷо дар 20 соли оянда дар ҳеҷ ҷо дар кор намешавад. Аввал ҳози ҳамон паспорти
аввал ҳози ҳамо подгузникай салфеткаи баъд паспорти рус мардами тоҷик ҳози мардами русро ба мисли як таҷовузкор, ба мисли як одамкуш, як қотил мешиносанд дар рӯи дунё. паспорти ӯ дар ҳеҷ ҷо дар кор намешавад. Мардами тоҷик паспорти ӯ ҳози нол шидаги дига фреби паспорти ё фреби гражданства ё фреби квартира ё фреби молки ёро нахарен ё ҳози вербоват карда истоданд ба ҳар раҳу услуб қонунҳои нав бироварда истоданд барои шуморо ҷалб кардан ба ҷанг. Мехоҳам барам ба ҳар услуби нав ҷалб карда истоданд. фреби ёро нахарен, нарен ягон ҷо ҷанг. Мардами тоҷик шумо аҳамият диҳед ки ҳамо ҷангкардагиҳо ҳамаш профессионал буданд, ҳамаш одамкаш, ҳамаш одамхӯр, ҳамаш каллабир, ҳамаш собру амону ҳамаш военниё буданд, ҳамаш частни компания буд. Зуршон нарасид, ҳамаш қатл шид, ҳамаш мурд, ҳамаш кушта шид. зур ягон кас нарасид. Бо ҳози шуморо истифода бурданянд. Мардами тоҷик мисли ранги гӯспанд шуморо бурда даҳани гиргда партоянд. шуморо бурда қурбонӣ карданянд. Мардами тоҷик ва вақте кашонданянд барои айбайн рафтани ҳукумати Путин, айбайн нарафтани қудрати Путин. Шуморо бурда истифода бурданянд, қудрати Путина дур карданянд. шуморо бурда истифода бурданянд дар майдони ҷанг. Мардами тоҷик шуморо мебаранд, шуморо пеш медозанд. шумо ранги бронежилет, шумо ранги шит мешед. Мардами тоҷик шумо ранги девол мешед. барои ин русо тири якум задаги дар шумо мерасад. Мардами тоҷик қурбонӣ мешавед, несту нобуд мешавед, зинда барнамегардед. Мардами тоҷик хубуши ҷонарен, тир меборад болои сард. Мардами тоҷик ҳамун заминҳоро аҳамият диҳанд. Дар 1 метр, дар 1 гектар 1000 снаряд мезананд. Мардами тоҷик 1001 бомба мефтанд. Мардами тоҷик тир дар болои сарат меборад, беспилотник дар болои сарат мегарда, мепартова ҳамун бомбаи гранатай мезанад. хабар надорӣ, фарш мешавӣ, майда мешавӣ, мемрӣ, несту нобуд мешавӣ, зинда намемонӣ. Мардами тоҷик фреби ёро нахӯрен, барбигардем ососта ба ватан. буброин ай Россия, ҳолиам сари вақтай. барбигардем ба ватан. уқа ҷангкунӣ, уқа дили гурда долӣ, уқа мардӣ, барбигард ба ватан. бира бар зидди Эмомалӣ мубориза бар, бира партизан шав, бира раҳу услубо бисёрай, бира мубориза бар ки имрӯз айбайн мерава давлати тоҷик, миллати тоҷик мефурӯша имрӯз ёпага Тоҷикистона Эмомалӣ Раҳмон. сари вақтай ҳолиам мардами тоҷик. зинда бошед мардами тоҷик.